шаҳри ваҳдат. даромадан ба шаҳр қатори дигар иншоотҳои муосир моро бинои истиқбол мегирад, ки навакак дар даврони соҳибистиқлолии кишвар қомат афрохтааст. дар қабати дуюми ин бино толори варзишест, ки он ҷо қаҳрамони барномаи мо ба ҳайси муррабии ҷавон кору фаъолият мекунад. ратифи дигар намудҳои варзиш гӯштӣ низ барои наврасон дар ин толори муосир дарс дода мешавад. ба ҳайси муррабӣ хусрам аламов кору фаъолият мекунад. дуртар аз маркази ноҳия дар ҷамоати гулистон хонаи падарии хусрав ҷой дорад. мо гурӯҳи эҷодии варзиш барои инъикос аз кору фаъолияти ин паҳлавони ҷавон ба хонаи онҳо роҳ пеш гирифтем. ҳолнома: хусрав аламов. соли таваллуд 1996. санаи таваллуд 21 апрел. ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ оид ба намудҳои гӯштини самбо, гӯштини ҷудо ва гӯштини миллӣ. ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба намудҳои гӯштин. номзад ба устоди варзиш аз рӯи намудҳои гӯштини ҷудо, самбо ва гӯштини миллӣ. муррабӣ Суҳроб Шоҳқулов. меҳри гӯштин дар қалби хусрави хурдсол дар пайравӣ аз ҳунари бобо боқӣ мондааст. сулолаи аламовҳо сароғоз аз набарди худи аламовбобо барои набераҳо ҳамчун мерос боқӣ мондааст. бобои алам замоне дар майдонҳои мардонагӣ баромад мекарду ҳамчун алампаҳлавон миёни ҳамдиҳагон ном гузошта буд. ин мактаб барои писарон аз бобоёни бобои алам ва ҳамчунин баҳри фарзандон давра ба давра мегузашт. хусрав ва кӯдакӣ ба машқу тамрин дил бохта ин оила аз сулолаи аламовҳо буда. шодравон бобояш бобои алам ҳам паҳлавонӣ мекард. ба набирагонаш ҳам панду насиҳат медод, ки рафта ба гӯштин машқу тамрин кунанд. бобои мирҳаким мирсаидов наздики 90 сол умр дошта, анқариб қисми зиёди ҳаёти худро ба ҳайси муаллими тарбияи ҷисмонӣ гузаронидааст ва дар якҷоягӣ бо алам бобо риштаи дӯстӣ дошт. ин сулолаи паҳлавононро ба хубӣ медонаду аз онҳо васф мекунад. паҳлавон буд, гӯштингир буд, дар майдонҳо баромада гӯштин мегирифт. як ҷои маълим будем, як ҷои кор мекардем. маракаода як ҷои мешиштем, як ҷои мехестем. маълими забон адабиёт буд вай. ҳам паҳлавон буд, одами хуб буд. фарзандош ҳам фарзандои хуб дорад. юсуфҷон аламов падари хусрав ва паҳлавони шинохтаест, ки аз даврони наврасӣ то ҷавонӣ баромад мекард ва барои писар ҳамчун намуна барои шавқмандӣ сабабгори майл ба гӯштин шинохта шудааст. рости гап амин сулолаи паҳлавонӣ мерос аз падару бобиёи мо омадагӣ аст. аз ҳамин сабаб дар қалби мо ҳамин чиз бениҳоят, масалан ҳамин гӯштигири тоҷикиро нағз медидем ва мо аз ҳамин сабаб вақте ки хусравҷон ба синни 9 солагӣ қадам нод ва дар маҳалла масалан дар ҳамроҳи ҳамон писарбачаҳо гӯштӣ мегирд, чунки вай дар хунаш ҳамин вай паҳлавонӣ буд. аз ҳамин сабаб ман ба он хулоса омадам, ки хусравҷонро ба толори варзишӣ ба назди мураббии Суҳроб Шоқулов барам ва дар вақте ки ман ба ҳамон машқгоҳ ба ҳамон толор хусравҷона будам, бениҳоят ҳар бегоҳ баъди кор рости гап мерафтам, ҳар бегоҳ худам назорат мекардам, вай мекардам, медидам, ки рӯз то рӯз, моҳ то моҳ, сол то сол шавқу ҳавасаш ҳаст ва аз сол ба сол медидам, ки бениҳоят ҳамон машқҳо, ҳамон вайҳоро бениҳоят нағз аз худ мекард. вақте ки меомадем дар хонаам, ман ҳамроҳаш бениҳоят бо ҳамон резин, рости гап аввал ман бо ҳамин резинам хеле вай надоштем, бо ҳамин як рӯмола меқапидам, вай медаромад меромад. аз шавқу ҳаваси ҳамин вай монад. ба оҳиста оҳиста резин хати кор мекардам. Суҳроба мураббиши хати бениҳоят масалан суҳбат мекардам, ки чӣ хеле аз кадом паҳлӯҳоша ман дастгирӣ кунам, ки оянда ҳамин паҳлавони хуб шавад, барои ватан хизмат кунад.
хусрав дар якҷоягӣ бо писарони амак фаррух ва абдулло аламофо дар синни 9 солагӣ аввалин маротиба барои пӯшидани ҷомаи амал баҳри орзуҳои дерина ба толори варзишӣ меравад. он вақтҳо соҳроб шоқилов ба ҳайси мурраббӣ кор мекард. ман аз синни 9 солагӣ ба толори варзиши шаҳри ваҳдат ба назди устод шоқилов соҳроб падарам бурданд ки дар он толор машқ кунам, тамрин кунам. бо ҳамроҳи устодам шоқилов соҳроб мо машқу тамринро шурӯъ кардем. خودم هم در جوانی در معرکه‌های خیلی قشلاقی در توی‌ها گوشتی می‌گرفتیم، لیکن از سببی که تالارا نبودن خیلی شوق و هوس خیلی پهلوانی داشتیم. بعد دانشجو شدن در همراه مدیریت بچه‌بکوف استاد مشق می‌کردم. چند مسابقه‌ها رفتگیم. راست گپ ایبین ووز در راست گپ در شهر کلو مسابقه شد. سال به یادم نیست 83 بود 84 بود. در استادیوم تومی بود، همون وقتا بود. در همون استادیوم ما گوشتی گرفتگیم. وزنی 57 کیلو بود. мурраббӣ соҳроб хуб медонист ки хисрав ва писарони амакаш аз сулолаи паҳлавонӣ аламофост ва бедудидагӣ онҳоро ба шогирдӣ қабул кард. дар синни 9 солагӣ падараш ӯро бо ҳамроҳии бародаронаш фаррух ва абдулло паҳлавон ба назди ман барои машқу тамрин оварданд. аз соли 2005 сар карда инҳоро дар тарбияи худ гирифта ба онҳо нозикиҳои гӯштини самбо, зудо ва гӯштини миллиро меомӯхтам. طول چندین سالها می شود که از خردسالیش در تالار تحت رهبری استاد شاقلوف تمرین می کند. علم خسرو یکی از بهترین انسان‌هایی هستند که با همراهی همه یک خیل رفتار، کردار، مناسبت خوب دارد. بسیار انسانی وزبین است. علم خسرو ما می‌دانیم که وقتی علم خسرو تمرین میکرد از ذوق خسرو من هم شوق رغبتم به همین گوشتین ملی زیاد شد و سببی که علم خسرو شد مرا هم علم خسرو به تالار ورزشی استاد شاقلوف دعوت کرد و من نیز در آنجا هم تمرین میکنم. тамринҳои пайваста ин навраси кунҷковро ба марҳилаҳои боло мебурд. оғоз аз мусобиқаҳои дохилӣ, хусрав роҳаш ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва ҳатто мусобиқаҳои байналмилалӣ кушода мегардид. ҳангоми машқу тамрин кардан дар толор ман ба хусрав хело ҳам аҳамияти калон медодам ва медидам ки назар ба дигар бачаҳое ки ба гӯштин майл доштанд тамоман ин дигар буд. бо партофтҳои маҳоратӣ, бо омӯзиши нозикиҳои гӯштин ӯ тез аҳамият медоду ба дигаронам ки нозикое ки кадом усулро ки меомӯхт ба онҳо ҳам нишон медоду, ба онҳо меомӯхт. баъд аз чанде дар мусобиқаи дохилӣ ӯ ғолиб баромада ман дидам ки ин паҳлавони ояндадор аст. ӯро ба мусобиқаҳои шаҳри душанбе, мусобиқаи кушоди умумҷумҳуриявӣ, баъд ба ҷумҳуриявӣ, баъд ба мусобиқаҳои байналмилалӣ бурда дар майдони гилем дидам ки аз ӯ паҳлавон ояндадор мебораед. ҳарчанд шумораи иштироки хусрав дар мусобиқаҳои гуногун зиёд аст, аммо мо ба қадре гулчини баромади ӯро манзуратон мегардонем. дар ин байн аксари мусобиқаҳои дохилии тоҷикистонро бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст мекард. 3 маротиба дар мусобиқоти байналхалқие ки дар шаҳри хуҷанди вилояти суғд доир мешуд, он ҷо бо нишони тилло сарфароз гардидааст. аз соли 2007 сар карда дар мусобиқаи кушоди байналмилалӣ таҳти унвони оғози олимпӣ ки дар шаҳри хуҷанд мегузашт, ӯ дар ин мусобиқа 3 сол пайи ҳам баромад карда дар вазнои гуногун байни наврасон ғолиб баромада буд. баъд дертар ӯ дар ғолиби мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни дастаҳои ҳосилоти ҷумҳурии Тоҷикистон баромад карда чанд маротиба ғолиб шуда буд.
соли 2010 ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо ширкати пешвои кишвар дар ноҳияи номбурда толори муосири гӯштин дари хешро барои дӯстдоронаш боз кард. дар ифтитоҳи кушодашавии ин толори муҳташам гӯштине барои пос доштани ин суннати мардуми тоҷик барпо шуд. он вақт хусрав миёни наврасон баромад мекард. ин паҳлавони навраст дар ҳамин мусобиқот бо ҷилои ҳунари волояш бо медари тилло сарфароз шуд. соли 2010 дар шаҳраки дарвоз бо ташрифи ҷаноби олӣ толори варзишии вастан кушода шуда буд. дар он ҷо хусрав аламов баромад намуда дар вазни худаш ғолиби мусобиқа дониста шуда буд. баъд ҳамон сол дар мусобиқаи ҷоми вастан баромад намуда дар вазни худаш ғолиб шуд. дар ноҳияи дарвоз дар ҷоми вастан аввалин маротиба ман дар он ҷо иштирок кардам. дар вазни 32 кило бо 5 рақиби худ дастболо шудам ва сазовори гирифтани медали тилло шудам. соли 2012 дар ҷумҳурии қазоқистон барои ширкат дар мусобиқаи байналмилалӣ сафар баргашт. ӯ то қисматҳои ниманиҳоӣ омад ва баъд як мағлубият барои мақоми сеюм мубориза бурд ва ҷоизадор гашт. мусобиқаи байналмилалӣ ки дар шаҳри актауи ҷумҳурии қазоқистон дар он ҷо ширкат варзида сазовори ҷои сеюм гардид. соли 2015 дар шаҳри чирчики ҷумҳурии ӯзбекистон ӯ дар ҷоми осиё оид ба гӯштини зо ширкат варзида 2-3 давр гӯштини ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо соли 2018 хусрав дар вазни то 73 кило баромад намуд. он ҷо 3 маротиба дастболо шуд. рақобатҳои ҷолиб ва партовҳои аҷибаш ҳамаро ба ҳайрат овард. фишурдае аз набардҳои ӯро пешкашатон мегардонем. аламов паҳлавони пироҳани сафедпӯш аст бо рақибаш ҷума сабзалиев ҳунарнамоӣ мекунад. ҳоло бибинед аламов дар ҳол чусту чолокиро инҷо ҷума баръакси ҳол чусту чолокиро мехоҳад аз даст надиҳад. аламов хеле моҳирона акнун офарин ипон ана ин аст алами рақибро баровардан аз ҷониби аламов паҳлавони пироҳани сафед пӯшида. хусрав ҳонараш баланд буд. ҳам гӯштини зудо ҳам гӯштини тоҷикиро бо партофтҳои усули сари кифт ки бисёр усули маъмул аст, бисёр усули дӯстдоштании уст, ӯ ҳамин усулро иҷро карда ҳарифҳои пурқуввати худро дар майдонҳои идонавӣ дар наврӯзиҳое ки дар саросари ҷумҳурӣ баргузор мегардад ӯ баромадҳои хуб мекунад ва бо ҳарифони пурқуввати худ дастболо мегардад. ҷолибияти усулро бубинед сари китф росто рақибро ба тахтапушт меафтонад. офарин хусрав аламов паҳлавоне ки ин навбат ҳонари асили гӯштини миллии тоҷики гӯштингириро намоиш дод. дар намуди гӯштини миллӣ ҳамин услуб маъруф аст. аммо ҳоло сухан дар бораи гӯштини ҷудо меравад. намуди олимпӣ аламов ҷоми президент ҳам шуд ки аламов хусрав дар он ҷо бениҳоят фаъол гӯштин гирифт. дуюм вайш партофти скрутка буд ки вай муқобилияте ки хусрав нишон дод бениҳоят муқобилияти хуб нишон дод ки сари китф ду сари остинро мегирифт, иҷро мекард сари китф, дастпеч. баъд ҳозиро гузаштаи аллаки байни по, аллаки искандарӣ, банди сари севҷӣ. соли баъд аниқтар аз соли 2019 ҳам дар намуди гӯштини миллӣ ва ҳам гӯштини самбо баромади хуб карду дар ҳардуи он ҷоизадор шуд. ин наворҳо аз набарди хусрав дар соли ҷорӣ аз гӯштини самбост. аламов ин варзишгари шаҳри ваҳдат аст. хусрав дар соли 2020 оид ба гӯштини самбо баромад кард ва дар ҷои дуюм қарор гирифт. 0-1 ин ҳам аз танбеҳи кароматулло ҳакимов. ба даст омад ин имтиёз барои хусрав аламов. танбеҳи аввал
аввали кароматулло ба нафъи хусрав аламов ҳал кард ва хусрав аввалин шуда ба марҳилаи ниҳоии вазни то 82 кило роҳат гирифт. нишони нуқра насиби ӯ шуд. хусрав аламов мақоми дуюм медали нуқраро ба даст овард. ҳамроз раҷабов бошад, паҳлавони ноҳияи ҷабор расулов барандаи медали тилло гардид дар вазни то 82 кило. ҳама вақт ман мегӯям ки вақте ки дар кадом мусобиқае набошад, вақте ки гӯштин мегирифт вай мекунӣ, пеш аз ҳама бояд ҳамон рафиқи хита ҳурмати эҳтиром кунӣ, на вобаста аз он ки ӯ ба ту ғолиб омад, чунки ту бо оянда машқ кун, ғолиб шав, лекин ҳурмати эҳтирома дар мадди аввал бидон ҳамон вай рақибта. толоре ки хисравро ба воя расонидааст ана ҳамин толори варзишист. толор ҳарчанд на он қадар шароити хуб дорад, аммо макони паҳлавонпарвар аст. дар ин толор варзишгарои беҳтарин бисёр ҳастанд. Адҳам Мисоқов, Сӯроб Муҳаммадиев ки дар вазни мутлақ гӯштин мегирад, устод Расул Боқӣ мегӯяд ки ҳарчанд варзишгар агар аз худ зӯрӣ талаб кунад, пеш аз зӯрии худ бояд ки одоб дошта бошад. Ва мо ҳамон суханои Расул Боқиева ма дар симои Хисрав мебинем ки Хисрав одоби хуб дорад, тамрини хуб дорад ва ба нисбат ба тамрину одоби худ боз чӣ қадар фаъол аст, чӣ қадар Хисрав кунҷкоб аст. ҳар як машқое ки мешавад ӯ аз устод то 10 баробар 15 баробар пеш аз мо бисёртар ӯ ҳамун як усулро аз устод бисёртар устодро Хисрав истифода мебарад. ҳар нозукии усулро ӯ бисёртар аз устод мепурсаду ва худашро омодагӣ барои мусобиқаҳо тайёр мекунад. ӯ ба ман мисли бародар мебошад. ҳар вақте ӯ ба майдон баромад мекунад, мо аз ӯ лаҳзаҳои хубро интизор ҳастем. мо бо Хисрав алам дар чандин мусобиқаҳои берун аз кишвар рафта иштирок кардем. ӯ ҳоло ҳамроҳи ҳамсабақонаш дар толори мазкур тамрин намуда ҳанӯз камарбастаи роҳи зафар аст. умед дорад ҳам дар ҷодаи мурраббигӣ ва ҳам варзишӣ ба натиҷаҳои умедбахш муваффақ мегардаду барои болфишонии парчами кишвар дар ин роҳи зафар устуворона қадам мегузорад. ҳамин одам хислати хуб дошта бошад, маърифати хуб дошта бошад, ахлоқи хуб дошта бошад, иншоалло ба ҳамон муроду мақсадо мерасад. мо ҳам хоҳишон дорем ки Хисравҷонам яке аз паҳлавонои боз ҳам ба матабаҳои баландтар расада барои ҳамин ватан хизмат кунад. бошад ки ба қомаҳои баланди варзишӣ расад ва дар роҳи зафар ҳамеша накунон бошад.